ҳамҷоёрон азиз, салому алайкум. имрӯз 6 августи соли 2025 қарор дорем дар шаҳри Ҳисор дар боғи акаи Усмон, ҳоҷи Усмон, мана дар пушти камераи истодагӣ аст, яке аз деҳқонҳои рақами 1 Тоҷикистон. Ва ма истодем дар назди меваҳои ниҳолҳои меваи шафтолуи фантазия. Бинед ина. мана дар дасти ман калонияшро бинед, дуташ як дасти манро пур кард. ҳозир ман дар пеши шумо якташро мечиканаму мехӯрам ва ба шумо мегӯям ки ин чӣ хел шафтолу аст. Шафтолу номаш фантазия, дар ҳақиқат шафтолуи дараҷаи оли, супер шафтолу. имсол мо 500 та фурӯхтема ба гумонам. акаи Усмон кадоми харид аз ҳамин бурд кард. вақте ки ман овардагӣ будам фурӯхтам, кадоми харид бурд кард, ӯзи ба мо раҳмат мегӯяд. анакунун ман инашро мешиканам, якташро салакак мулоимашро ёфтам. ин одатан сахт аст. бозор дар бозор 7-8 қатин меистад. ин охирда ки пухт бояд вазбин мешавад ва бояд ки ширин ҳам бошад. анакун мебинем бемалол аз донааш ҷудо мешавад. мана бемалол донааш ҷудо мешавад. ин шафтолу ки аз донааш ҷудо мешавад, ин яке аз хислатҳои беҳтарин аст. дуруст акаис? бале. шафтолу нектарини фантазия. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ина бинед. мана ин обаш дидед чӣ хел сероб аст. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. майдаи дона омад. беҳтарин шафтолу. акаи Усмон, харидор биёяд ё ки харидорам омадан гирам ои декабрда мебиёд барои ниҳолаш, барои меваш. не мевашда уже харидаган. харидаган чанд пули савдо шуд? 14 ҳамиша бурӯз 14 савдо шудагиан. барои меҳнатотон ба шумо як ҷаҳон ташаккур. арзонтар намефурӯшед ё ки 14 худошон не худшон 14 нарх мондан гирифтестия. ман нарх намемонам, ман бозор худаш нарх мемона ка. набинед. бо асад анава ҳамҷорен азиз, мани обаш ҳамин маза. бо як хусусияти беҳтарин дорад. сер ҳосила ҳар сол мебанда. ҳар сол мебанда. ҳамҷорен азиз, транспортабелни, болезнеустойчивӣ, маразостойкӣ, хунукии тобовар, касалиёти тобовар бале, ва аз як ҷо ба ҷои дигар рафтан бемалол меравад. бемалол бурдан мегирад. ҳамҷорен азиз, акун дарун ба дарун бинед. акаи Усмон аз сабаби бастане ки нашикана гуфта сим баста аз навдаҳоро ҷамъ карда. бинед инро. ин так ба так ҳама шафтолуи фантазия. 1000 дона ниҳолашро дорем. аллакай кадоми харид кард, ҳамин сол бурид, чунки соли оянда мебандад. ина бинед. и як қисмаш кам дорад ку ака? чӣ ба? чиндан ме. ҳаминам як ниҳол худаш қариби 150-200 кило бастагӣ. агар ҳамис аку искандар гирифта нарава гуфта мо симқати баста. раҳмат. ана инашро бубинем. акун 100 кило бандад 14 сомон, 1400 сомон як ниҳолча фоида медиҳад. 400 сомонашро ҳаминро бо гаштака дар ҳамин тиҳад. ин 400 сомон наметиҳад дар ин абрад баргашта дар намуди дору пору 50 сомон метиҳад ё не, мондигаш ҳамаш дар кисаи шумо пул мемонад. ина бинед. ҳамҷорон азиз, хай аз ҳамин ниҳол заказ кунед аз ман ба шумо дастрас мекунам. худи ҳамин сол ҳамин шабрӯз заказ кунед, бояд чӣ гапзанон мекунем. ина бинед. мо овардем 50 сомӣ фурӯхтагӣ будем. мана марҳама. о ин калониша бинед. ин 150 грамм бои калон меша, оли кам так хома. бо калон меша. ина бинед. дарун ба дарун ин ниҳолон 200 грамм. то 200 грамма мешавад. 200 грамм мешавад. ҳамҷорон азиз, ҳамин қатор ҳамаш аз ҳамин шафтолу ҳаст. мана кани бардорӣ. ҳача мондагиаи нашкана гуфта ҳача мондагиа накам. ҳамҷорон азиз, ним куб тахта оварда тахта зада будум.
имсол бада калам зад гуфтум биям ина сим қати бандам ها سیم خطی بندی яки акиш кадар гирифта наравам خطی تختاش میبریم من سیموشه بینید انا همدوران عزیز با یک دو سوال دیگر با اکای عثمان دودنی هستم اکای عثمان همین در بالای درخت یک مرتبه میچینید یا چند مرتبه میچینید ای дарахта 4-5 маротиба мечинем پیشش پختگش رو میچینید шам мулоим камтар мулоим об гирифт чи мечинем об мемунем бо будагиш бо калон шудан мегирад کامونشلر میگیره نیهولش میابیم неуша меарем خریداری نغز باشد اگر با نغز گپ میزنیم бале зинда боша яка انا همدوران عزیز این شفتالو ها بهترین شفتالو 14 سوم به فروش رفته سوده است نرخ رو اکای عثمان انیق نمیکند نرخ رو خریدار اومده خودش مونده است برای هوایو و قیمت فروش گفته جنجال نکنید اکای عثمان رو اکای عثمان اگر 1 سومن هم فروشد این رو برده با 20-25 سومن در بازار میفروشند бале درست اکای عثمان бале бале اکای عثمان یک از دهقان‌های اصیلی جمهوری تاجیکستان میباشند در شهر حصار خی اینو ببینید ماشاءالله اینو ببینید نیکترین فانتازیا مرحمت درخواست کنید با تلفن من زنگ زنید نویسید از من پیشکی پولش هم تیه اگر خفه نمیشویم میگیریم اکای عثمان бале бале پیشکی پولم تیان میگیریم бале бале حوضی در یک دوتا ناک رو به نوار میگیریم در اینجا شفتالو رو ما نوارگیریش رو و آخر میرسونیم من فانتازیا